тақрибан 3 сол мешавад ки Буиғалис микроноҳияҳои 8, 12, 3 ва маҳаллаҳои нави шаҳри Хуҷандро фаро гирифта, он асосан фасли гармо эҳсос карда мешавад. Бошандагони ин минтақа дар чунин ҳарорати баланди ҳаво илоҷи боз кардани дару терезаро надоранд, зеро Буиғалис дар хонаҳояшон низ бар ало ҳис карда мешавад. Ин муаммо 3 сол аст ки дар нишастҳои матбуотии раиси вилояти Суғд, раисони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз тарафи рӯзноманигорон баррасӣ мегардад. Зимни баргузории нишасти матбуотии сардори сарраёсти ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд низ ин муаммо мавриди муҳокима қарор гирифт. роҳбари сарраёсат иброз дошт ки баъди гузарондани корҳои санҷишӣ муайян карда шудааст ки Буиғалисе ки атрофи ин микроноҳияҳоро фаро гирифтааст, асосан аз ҳисоби иншооти обтозакунии шаҳри Хуҷанд ва фермаҳои паррандапарварии ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад. Барои бартараф кардани ин масъала гурӯҳи корӣ бо роҳбарии сардори сарраёсти ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд таъсис дода шудааст. اساس این Буиғалисе ки ҳамин маҳаллро фаро гирифтааст, ин асосан асоби иншооти обтозакунии шаҳри Хуҷанд мебошад ва фермаҳои паррандапарварие ки дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. албатта чора андеша карда шуд. мо баъди ҳамон нишасти матбуоти чихел ки аз тарафи раиси вилоят супориш дода шуд, аз тарафи худи ман рафта якчанд маротиба аз мавзеъ ошно шудем ва дар вақташ ҳозир мо стоб ташкил кардагӣ дасти фермаҳои паррандапарварӣ ҳамон рӯза худаш интиқол кардааст ба ноҳияҳои кишоварзӣ, хоҷагиҳои мисол хоҷагиҳои деҳқонӣ чикардосиянд бурда дуюм маротиба мақсад истифода бурдосиянд. мо аз тарафи худи маҳаллии аҳолинишини микрорайонҳо чӣ кардем, пурсон шудем, беҳтарӣ ҳаст. ана шаби гузашта худи мо гурӯҳи корӣ ки рафта гирифтем соати 10 шаб буд. Буиғалис умуман нест гуфта наметавонем, лекин хела паст шудагӣ. сардори сарраёсти ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд ба намояндагони васоити ахбори омма гуфт ки барои пешгирӣ ва дубора роҳ надодан ба чунин камбудиҳо онҳо ҳамарӯза корбарӣ хоҳанд кард. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки давоми 6 моҳаи аввали соли 2022 барои бартараф намудани камбудиҳои ошкор гардида ба объектҳо 2162 сипоришҳоят доданд ки аз он то ба имрӯз 1828 ададаш иҷро гардидааст. нисбати қонунвайронкунандагон аз тарафи кормандони сарраёсат ва зерсохторҳо 2253 адад протокол тартиб дода шуда ва маблағи зиёда аз 506 000 сомонӣ ҷаримабандӣ гардидааст. ҳамчунин таъкид гардид ки бо мақсади нигоҳ доштани вазъи мӯътадили муҳити зист аксияҳои экологӣ бо ҷалби табақаҳои гуногуни аҳолӣ гузаронида шудааст. Муниса Атаева, Абдуҳамид Ваҳобов, Азия.